фестивал озмун дар телевизиони пойтахт барои дӯстдорони рэп хип-хоп. Марҳамат, то 15 ноябр номнавис намоед худро. рэпи тоҷик бия пойтахт номнавис кана гарепера бихона ба овози зиндаи худаш бифанера биё нишонта маҳората агар ту метони биё иштирока дар озмуни шӯри ҷавонӣ интизортем номнавис ша то 15 ноябр озмуни моҳа 1 то 3 декабр дарои имкониятуе фурсатаи дастате ба банде ки рэпа хезонде се мибанда сарнате рэпи тоҷикаре би хип-хоп брейк данс хондани санат фақат дар кӯча ба фикрам бас исботка ки буданта дар касое гуфта ки медона сазавори иҷои замун ки ти ғолибони ин озмун бетуфа намемонанд. Телефонҳо барои маълумот 935 10 80 70 938 25 88 68. Маълумоти муфассалтар дар сомонаи www.shon-mc.com. фурсатро аз даст маде, зеро вақт ғанимат аст. Мо шуморо интизорем.